ассалому алайкум дӯстон, мардам, тамошобинони муҳтарам. Имрӯз 12 июн 2026 сол 10 хонаи фурӯшӣ нархҳои арзон қатъӣ, яъне ки баъзе хонаҳо бо кредит. Марамад варианти зур, варианте ки шумо жда доштем бачаи азиз. Яъне ки нархҳо ай 50,000 боло ай дӯстон. Иншоалло ки бовар мекунен, ами пурса навори зур шид. Сабр карда тамошо кунед, худо хоҳад 50% хонаҳо савдо мешавад бачаҳо. Баъдан барои қабули реклама чизе ки дар шумо ҳастай, хона, мошин, квартира, аппарат чизе ҳастай, роҳӣ кунен ё ки омада ай пеш навор мекунем, ҳаракат карда ба зудӣ савдо карда метем. Дар видео лайк монен, саҳмотона гузорен, дар канал подписатсия кунен. Ман навора шурӯъ мекунам, то охир тамошо кунед бачаи азиз. Чизе ки дар кортона дар комментария нависонда монед, худо хоҳад мо ба назар мегирем бачаҳо. навора хушрӯ тамошо кунед. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. Шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ё ки бори мо наомад. Иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунен. Ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Тоҷикистон баранд дӯстон. ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. гӯш кунен, фақат аз номи Савдо ТВ Акада муроҷиат кунед бачаи азиз. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои изистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонии дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Савдо ТВ тамошо кардем. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Савдо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Савдо ТВ телеграм канал шудага бачаи азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Савдо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. ами хеле эълоно ҳамада дар корай. замини назди ҳавлигӣ мега бо маблағи то 100,000 сомона ай райони Ҷиликул ё ки ай шаҳри Бохтар берун, ай шаҳрам боша мешавад. мисол синои Душанбе роҳ да ай ноҳияи хуб Ҷиликул да территорияи районам боша мешавад. мақсад бо хубай кадомитон дорен дар рақамҳои WhatsApp ахириш 2626 ҳамин номери WhatsApp дора пайвастай метонем бинависен. дӯстон, кадомитон дорен то 100,000 заминаи фурӯшӣ, марамад Акада дар кора, Ака мегира беҳтарин вариант. мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. дӯстои қадрдон, квартира роҳӣ кардан ки квартира бо тамоми санадша нархшам зур бачаҳо медонен. ин квартира дар шаҳри Ваҳдат, сентри шаҳри Ваҳдат, духонагай 50 квадратай, доми 11 этажай, хона дар этажи 8-ай, масоҳатиш 50 метри квадрати духонаи хушроҳаки замонавӣ ремонткардагӣ 380,000 сомонак. ина дӯстон варианти зур. ду та рақам дастӣ ё ки WhatsApp рӯи экрани шумо занг зарен, масиҳа кунед. дом мега навай лифт дора, об свет дора, хонара медрои зиндагӣ мекунӣ, ремонт замонавӣ, шароитҳои хуби беҳтарин. дар пеши хона мактабай, садикай, балнесаи марказиай, бозорчаҳай, лаби роҳай, 380 50 квадрати тайёр дӯстон. ина марҳамат. ана ҳами дар Душанбе боша, агар камашта 700,000 сомонай. не ки дар Ваҳдат. ами Ваҳдат Душанбе разница 10 сомонай бачаи азиз. просто ами тарафан рафта қимат меша. пака арзонакай сумдоротон бигирен, хонара айдис натен. мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. дӯстои азиз, 9 сотиқ заминай, ду дар хонаҳай. ноҳияи Вахш Киров Д. ина маромад 280,000 сомон.
Кировда вахш 9 сотих 2 хона, 1 веранд плюс подвал, об, свет, мактаб, масҷид 280,000 рақамҳои 5831 метонен далчи маълумотша занг зад бигирен. Хона просто шароитош соза бача азизо. Акам мега ки мада сум дар кор ба ҳам худи дар савдо гузоштум. Каси мегира бурд мекунад. 280 та 9 сотих занг зада аз номи канали мо масъя кунен. Бачако ҳами наворда лайк монен, дар канал подписатсия кунен. Каналҳое ки мо реклама мекунем хонаҳоро бисёрай, аз ҷумла 4 YouTube канал, 2 Instagram, TikTok, Telegram, Facebook. Мақсад реклама дӯстон оддӣ нестай. Иншоалло ки эффективна рекламай. Мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлегӣ. 140,000 сомон духонага 2 сотиқ замин. Шаҳраки Шарора, маҳаллаи Ортабуз 140,000 сомонӣ. Рақамҳои 2260 ахири номерои соҳиби мулкай. Метонен аз номи Савдо ТВ биромада занг занед бача азиз. Ҳавли стяжка хона ҳами ҳолат зиминблок, криша маҳкам. Хонаҳо ҳолати коробка, духона 2 сотиқ 140 бо муомила занг зад пурсонишем бача азиз. Нарх наво чӣ хелай? Шумо дар маъқул ҷоне? Ай кадом тараф ҳам хеле хонаи арзон дар кортунай? Ҳамин наворои мора ҳаракат кард то охир тамошо кунен. Ҳамин чизеро ки ай аввалш набошӣ мега охирша намефаҳмӣ, сабр карда то охир тамошо кунен. Ҳамин дар бораи ҳар як хона маълумот метем иншоалло. То фаҳмем баъд худошуно занг занед. Бисёриҳо мода занг мезананд ки ака хоната фурӯхтӣ. Бача вақти реклама кардем рақамҳои соҳибхонаҳо дар рӯи экранро магай мода менависам бое. Мегзарем ба 4-мин квартираи фурӯшӣ. Дӯстони қадрдон, якхонага квартира дар этажи якумай. Ремонта дидасин чӣ хелай? 220 нархаш. Шаҳри Бухтар 220,000 сомонӣ. Доми 5 этажа, хона дар этажи якум, якхонагаи 40 квадрат ремонт кардагӣ тайёр. Ноҳияи Кушониён, шаҳри Бухтар, Қурғани Пешина, кӯчаи Исмоили Сомонӣ. 220 рақамҳои 5 та 1 да. ҳозир дӯстон занг занен бо маълумоти боқимондаро бигирен. ҳамин тарафҳои шаҳри Бухтар вақте мерем навор мекунем хонаҳоро ай пеш, бовар кунед просмотра гаре намегирад. Вақте ки просмотр гирифт, ин маълум мешавад ки талабот бисёрай. Вақте ки талабот зиёд шава, нарх қимат мешавад бача азизам. Қимати ай чи ай? Ай ҳисоби шароитҳои хуб будан. Не ки ҳамин хона нархаш созаян, нигоҳ кунен 220 40 квадрат ремонт кардаги якум этаж, доми 5 этажа занг занед. 5-мин хонаи назди ҳавлегӣ. пацанакои восе ҳамиҷаин марама хонаро қабул кунед. Хонаи назди ҳавлегӣ 12 сотиқ замин, 3 дар хона. Ассалому алайкум мардам. 3 хона 12 сотиқ замин. хона дар ҳолати нимпурра, яъне ки сохтмони тамомшудагию, яъне ки ремонти нопурра, проекти замонавӣ бо хишти хом. хуб, криша маҳкам, сесмош қатӣ. хона ҳолати коробка, ҷамоати Худоё Раҷабов, деҳаи Нонҷемас, ноҳияи Ҳусейн, наздикии шаҳри Кӯлоб. Ай ҳамин маҳалла то вокзали Кӯлоба таксиҳо дӯстон 5 сум мебарам мега. Мактабаш 300 метра бача азиза. ҷои дарвоза мондагӣ. хона аз се тараф девор маҳкам карда шудагӣ. об то даруни хонаро овардай. усталба, свет пушти хонара гузаронд. занг занед дӯстони азиз. дӯстон мегзарем ба 6-мин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонагаҳай. Дар ошёнаи 10-ай, масоҳати 43 квадрат метр. Духонагаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ, кӯчаи Электросвет, бино мега дар лаби роҳ ҷойгир ҳастае. Дар назди бино ҳама хизматрасонӣ мебошад. Бо об, свет ва канализатсияи шаҳрӣ муҷаҳҳаз гардида шудааст. 30-40% пула мақсад ки нараса бефоиз насиҳат дода мешавад. агар ки сумтон камӣ бикунад, агар я 30-40% агар натонем супурда, метонем ки кредит битем, мондагиша моҳона то тамомшавиша
меспорем дӯстон. 230,000 сомон, ду хонага, 43 квадрат, 10 этаж, электросвет, рӯдаки Душанбе, рақамҳои 66 66 60 занг зад пурсонашон бача азиз. ва дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. дӯстои қадрдон, дар ҳамин дом мо квартираи фурӯшӣ дорем. шаҳри Кӯлоб, чораҳаи Қоқовод, дукомнатагаҳай чӣ тавре ки мебинед дар ҳолати коробка. хона далши ремонт талаб мекунад. кадумитон дар лозимаи интересоват мекунед ай Кӯлоб ва ҳамин тарафҳои Қоқовод квартира дар кортонем марамати шароитҳои соз қатъияй 189,000 бо муомила дӯстон. ина марамат 54 квадрат 189,000 сомон бо савдо дорам. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. дӯстои азиз, дар ҳамин дом мо хона дорем, яъне квартира дорем. ина проект бачаи азиз, доми 11 этажа хона, бахшиш, хонаи мо дар этажи 11-умай, масоҳаташ 39 метри квадратияй, дар гардиши Ленинград, ноҳияи рӯдаки шаҳри Душанбе. 224,000 сум бо муомила дорад. рақамҳои 53 ва 85 боқимонда маълумотро занг зад бигирем бачаи азиз. 39 квадрата як хонаи этажи 11-ум 224,000 сомонӣ занг занед. лайкҳотро монед, дар канал подписатсия кунед. чизе ки дар кораи комментария кунед. худохоҳ далҷи бо Савдо ТВ дар хизмат дӯстон. дӯстон мегзарем ба нӯҳумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Ёвон ай. патсанакҳои Ёвон ҳамиҷаин. ина марҳамат духонага ай. дар умум 5 сотиқ замина ташкил метаҳад. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ деҳаи Чоргули, ноҳияи Ёвон. адрес Ёвон, деҳаи Чоргул, квадрат, яъне ки сотиқаш 5 сотиқ ай. комната 2 комната. хонаи назди ҳавлигӣ, документҳои сатфоиза 289,000 бо муомила, ремонт ҳамин ҳолат, новостройка бача азиз. хулоса рақамҳои 17 боқимонда маълумотоша занг зад бигирем. дӯстон мегзарем ба даҳумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ ҳастае ки 6 сотиқ замин, 4 комната, масҷиди қатарай ку бачакан ҳамаҷа мега қарор дора. шаҳри Душанбе. срочна ҳавлии фурӯшӣ 6 сотиқа, 4 хонага, ҳамом, ҳоҷатхона, ошхона дарунда. аз роҳи калон 100 метр дар назди хона мактаб, масҷид, магазину ҳама шароитҳо ҳастае. бо камакак муомила дора. омада бинен. таъҷилан савдо мешавад. 255,000 бо муомила дӯстон. навори мо тамом шид дӯстон. чизе буд ҳамаша навор кардам. ана ма ватсап мегзорам барои қабули реклама. хонаҳотон роӣ кунед. чизе ки доред роӣ кунед. ё ки омада хушрука айпеш навораш мекунам. дар якчанд сайтҳо рекламагузорӣ мекунам. бачаҳо лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед. раҳмат ки Савдо ТВ-ро ҳаррӯза тамошо мекунед. ай ки ҷо хона дар корай, таги видео комментарияда нависонда монед бача азиз.